ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. духтаро имрӯза влога аз саҳар сар кардам. иҷа ман орбирён тайёр кардистам. аллакай нами чӣ хеле ки меган орча андохта сирх кардама дар равған об андохтам то ҷӯшиданша кофтам. як бор ҷӯшид, бо камтари дига об ҳамроҳ кардам. ҳозир боша духтаро чӣ мекунам? инҷа шир гирифта тайёр кардагим, ширша меандозам, намакша соз мекунам ба ҳамин орбирёни мо тайёр. ҳозир бо ягон чиз дига бо барои кӯдакҳо мепазам. дӯстони азиз, то охири видео бо ман бошед. ширша меандозам. духтаро шумои саҳар чӣ тайёр кардем? намехе дӯстони азиз, ин субҳонаи мо орбирёни бо маза. духтаро чӣ хеле ки диден орбирёни ма иҷа тайёр шид. иҷа боша духтаро ма камтар котлет тайёр мекунам ба гӯшти мирғ. аллакай гӯшти мирға камтар ҷои дилаша анамхе реза кардам, майда карда картошкаро аз тёрка мегзаронам. чӣ мекунам? аз тёрка мегзаронам, чеснок, ду дона чеснок ҳамроҳ мекунам, баъд тухм ҳамроҳ мекунам, ду донаи дига намак ҳамроҳ мекунам, мурч боша мурч ҳамроҳ мекунам, баъд орд ҳамроҳ мекунам, ҳамаша якҷоя мекунам, дар равғани паст мепазам барои кӯдакҳо тез тез тайёр кунам. духтаро иҷа тайёр кардам. аллакай котлет карданем чӣ хеле ки гуфтам. иҷа камтар равған рехтам. ҳозир як қошиқ меандозам, сирх мекунам. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, иҷа чӣ хеле ки мебинен котлетҳои мо ҳамааш анамхе тайёр шид барои кӯдакҳо. камтари дига симетана гирифтам. ба симетана боз ҳам бамаззатарай. ҳатман духтаро тайёр накарда бошед, ҳатман тайёр кунен. кӯдакҳои ма беҳад ҳамин намуд котлета дӯст медоранд. ҳам беҳад мулоими хушрӯ меояд духтаро. чӣ хеле ки мебинен иҷа бачаҷонои ма шиштияна субҳона кардестиян. иҷа эмомалиҷони ма мисли ҳар вақта нағмагарай. иҷа чӣ хеле ки мебинед духтаро ма дуюм бор тайёр кардам котлета барои хумон, барои худму дадаш. анамхе пухтам. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, анамхе котлетҳои ма тайёр шид. беҳад бомаззаҳай. ҳатман чӣ хеле ки гуфтам, ҳатман тайёр кунед. дӯстони азиз, гуфтанӣ будам ки шумо фикр накунед барои подписчикои нав ки шумо фикр накунед ки мо фақат хӯрокҳои оддӣ мепазем. дар канали ма ҳастай чанд намуд тортҳо пухтагем, салатҳо ҳастай, баъд шириниҳо ҳастай, булочкаҳо, тарзи пухтанаш, тарзи тайёр карданаш, баъд чанд намуд печино ҳаста, печино пухтагем. духтаро ҳатман дароед тамошо кунед. чӣ хеле ки гуфтам, фақат ҳаррӯза видеомона, ҳаррӯза рӯзи оддимона нишон намедиҳем. бароям чӣ хеле ки гуфтам, духтаро ҳатман дароен, пухтупазорам ҳастай, тамошо кунед дар канали ма. баъд гуфтанӣ будам ки торторам ҳастай, баъд рӯзои денраждениҳо ҳастай, праздникомона видео кардагим. духтаро ҳатман даромада тамошо кунед. боварӣ дорам ки барои шумо маъқул мешавад. бо фикр накунед ки мо фақат ҳами саҳар мехезему, ҳами субҳонамон ҳами оддӣ тайёр мекунем, дига ҳами видеои мо дига ҳичи
беғарзи ҳами субҳонаву обед тайёр кардан дига як шумо мебинед духтаро мо магазин омадем бо ҳамроҳи бачаҷоно янами бачаҷоно кофе вибр кардан детский кофе вибр кардан барои худшона бо як-ду чиз дига гирифтему янами чӣ хеле ки мебинед магазини фикс прайсай агар номуша хато нагирифта бошам беҳад ҳамин магазин барои мо маъқулай чизе ки хоҳӣ ҳастай буромадин ай магазин буромадин ай магазин буромадем камтар харид кардем инҷо детский площадка деқа бозӣ мекунанд баъд хона мерем рӯз прогулка кардем хела пешком гаштем детский площадка омадем домои хушрӯи ҷарам ки чӣ хеле домои баландай площадкаи хушрӯи майло заншо мезанам як пакетча камтарак харид кардем ай магазин пичин кофе ам хеле чизо детский кофе гирифт аҳмадҷон барои хуча қабозӣ мекунам ба мерем хона что аиша оли занг мезанем аиша шуно ина домой рафтесем нарасидем на май платин солдат на сохту наконец-то его построить бо хона омадем духтаро эмалҷона хоб гирифтай ҷин када гирифт дуро что что пушит Allah